Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Шумо Шумо? назмаи баҷумӣ. Якта вайн кунед ми номатон чи худатонро представить кунед ага? Ман Ахрорқулова Саодат Абдуллаевна мушум. Мана 4 сол боза ман ҳами клиникаба омада лечение гисем барои аллергия. Нагифтаги лечением намуд, нарафтаги ҷом намуд. Ман искамбари мушудам. 4 сол пеш баъд аз ковид мӯл ман ҳамин антибиотик уколоя китам силни 75% ковид шудаги будам. Аллоҳ шукр 2 сол зиёд хонаба хорафта лечение гирӣ касал ахраш аллергия шудам. Ҳавои тозаба бронки исканла када баданам пайса сух шуда варам мекардам. Гашта наметонистам. Слабост, хориша. Як дир сурхча мушудуд аппагои аҷоге мехистам берунба буромада даром сурхча мушудуд өреш бо варам ҳама гиҷо манам то эсканла пайса мушудуд. Манба як кас ҳамҷая тасвия дода хоҷаинама ҷӯришона духтарашон ҳамҷаба кор мекан. Мана 4 сол боза илоҳи ман он каспа раҳмати калом мегӯм ҳамҷаба омада лечение гисем нағз. Ман 1 сол лечение гифтаму рафтам. Ман нақ шудам гуфтам миёнава лекин наомадам ки бо аста манба ҳамзалин хориш вай пайдо шуд. Ҳеҷ хӯрда наметонам. Бо ҳамзалин эсканла шудам. Бо пеши Гулчера Захидовнаба омадам. Ҳамкасбаям раҳмати калом. Аллоҳ розӣ шавад ҳамкас. Ман ҳамкас мӯл шифо дидам. Барами мана сони баъд бо омадам ки ҳамзалин со манба он кас тушунтирӣ кунондам. Укаҷон шумо 1 сол лечение китед биромадед рафтед. Мана миёнаба наомадед мон гуфтаги вақтба. Ҳозир монба ваксина биромадагӣ. Шумо бед мо шумона бо аз дигар вай кунем якта бинем састаянетона ҳамба нигоҳка ваксина кунем чутур шумо метонед ми? Хай ман аввал ойлака бинам гуфтам ойлака дидам. Лекин ман 8 ваксиная гисем. Ҳар маҳи 5 числоба омада ман ваксина мегирам. Аллоҳ шукр ҳозир диета накайсем. Баъзор гаштсем, любой чиз хӯрсем. Лекин манба ҳамун чиз нест. Хоришам нашусем ҳичи не. Худоба шукр. Ман иноба раҳмати калом мегӯм. Ҳамҷаба ҳамашон кор мекардагоба. Ҳама лечениошон гап нест. Омада ман масалан ҳамҷа шифо дидам. Лекин сабр дар кор. Гуфтаги вақташон ба бедага касалатон тезтар нағз мешед. Ман айно миннатдор. Шудми?